дар фазои сулҳу суботи кишвар дар тоҷикистони соҳибистиқлол решаҳои давлатдории миллӣ шакл пазируфта, дар ин замина дар тамоми гӯшаву дурдасттарин нуқтаи аҳолинишини мамлакат корҳои бунёдкориву созандагӣ бо маром идома дорад. дар ноҳияи балҷувони вилояти Хаталон инак 15 шоди ҷашнии иҷтимоиву иқтисодӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ин рӯзҳои хотирмон ҳайати меҳмонон аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муовини роҳбари гурӯҳи кори оид ба таҷлили сазовори 30-мин солгарди истиқлолияти давлатӣ, муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва сокинони хушҳолии ноҳия нахуст дар деҳаи хуҷахитобонии ҷамоати деҳоти балҷувон бунгаҳи тиббиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. то ин муддат мушкилии сокинони ин диёр норасоии бунгаҳи тиббӣ буд ва ҳамакнун иншоот аз тарафи гурӯҳи кории мақомот ва бо ҷалби соҳибкорон бунёд ва ба аҳли деҳа тақдим карда шуд. бо андешидани тадбирҳои зарурӣ бунгаҳи тиббии мазкур бо тамоми таҷҳизотҳои соҳавӣ ба маблағи беш аз 400 000 сомонӣ сохта ба истифода дода шуда, дар он ҳуҷраҳои муоина ва хатнаи кӯдакон низ ба инобат гирифта шудааст. ҳайати меҳмонон сокинони деҳаро ба муносибати ифтитоҳи иншоот табрик намуда, ҳамаи онҳоро ба бунёдкориву созандагӣ ва татбиқи дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар дар дастаҷамъӣ ҳидоят намуданд. осиёб дар деҳаи хуҷахитобонии ҷамоати деҳоти балҷувон низ бо ҷалби соҳибкорон дар доираи чорабиниҳо бахшида ба 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида барои хизматрасонӣ ба аҳолии деҳаи мазкур ва деҳаҳои гирду атрофи он пешбинӣ шудааст. дар деҳаи хуҷахитобонӣ мавҷуд набудани маркази савдо ва хизматрасонӣ низ яке аз мушкилотҳои асосӣ ба ҳисоб мерафт, чунки сокинони деҳа маҳсулотҳои ниёзи аввали худро аз маркази ноҳия ва ё аз дигар деҳаҳои дурдаст дастрас менамуданд. бо ба истифода додани маркази савдо ҳамакнун 3 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин шуданд. ин рӯзҳои мутантан барои сокинони деҳаи мулкони ҷамоати деҳоти балҷувони вилояти Хаталон барои ҳамеша хотирмон мемонад, зеро мушкилие ки солҳо сокинони деҳа азият мекашиданд маҳз бо шарофати сулҳу субот ва сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат роҳи ҳалли худро ёфтааст. роҳи мошингарди балҷувон мулкон ки масофаи 1800 метрро дар бар гирифта, бо ҷалби соҳибкорон дар доираи чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст, имрӯз мавриди истифода қарор гирифт. роҳи қабле ки сокинон аз он хотироти тира дар ёд доранд, дигар афсонаи беш нест. то ин муддат сокинони деҳаи мулкон аз мушкилоти роҳ ҳангоми боридани барфу борон танқисӣ мекашиданд ва баъди ба истифода додани иншооти мазкур рафту омади бемамонияти сокинони деҳа таъмин гардид. ман Воҳидов Ҷамшед, сокини деҳаи Мулкон, пештар ба ҳамин роҳҳо мерафтем меомадем. раҳҳо лой, хоку чанг, барои гузаштани нақлиёт ва пиёдараҳо мушкилиё буд, хеле қиин буд. аз шукронаи соҳибистиқлолия ки сарвари давлат, мисол соҳибкорони ватанӣ ки барои ғамхориҳои он бениҳоят миннатдорӣ мекунем. сулҳу салоҳ ва бунёди ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд имкон додааст ки имрӯз соҳибкорӣ хоса ба соҳибкорӣ шуғл варзидани занон онҳоро дар ин сан муваффақу ба бунёди тиҷорату истеҳсолот водор созад. дар деҳаи дараи ҷамоати деҳоти балҷувон фермаи паррандапарварӣ аз тарафи яке аз соҳибкорзанони ноҳия Холбобой ва Маҳбуба ташкил карда шуда, дар он парвариши мурғи марҷон ба роҳ монда шудааст. дар ин ферма наздики 5 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. маҳсулоти корхона ҳам дар дохили ноҳия ва ҳам берун аз ноҳия ба фурӯш бароварда мешавад. ҳамзамон дар ин рӯз корҳои сохтмонӣ, кашидани хати оби нӯшокии деҳаи зарнисори ҷамоати деҳотӣ ба номи Сайф Раҳим барои беш аз 240 хоҷагӣ ва кашидани хати оби нӯшокӣ дар деҳаи шаҳидони ҷамоати деҳоти Сари Хосор бо ҷалби соҳибкорон аз масофаи 1500 метр мавриди истифода қарор дода шуд. дар деҳаи шаҳидон наздики 160 хоҷагӣ зиндагӣ дошта аз надоштани оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд. хати оби нӯшокӣ аз тарафи соҳибкорон дар доираи чорабиниҳои бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда ба истифода дода шуд. ҳамзамон дар ноҳияи балҷувон иншоотҳои ба монанди насби қубурҳои оҳану бетонӣ дар беморхонаи марказии ноҳия, санфарш намудани роҳи байни деҳа дар деҳаи
اخبلوق ساختمان کبرک آدمگذر در دهه اخبلوق جماعت دهاتی تاجیکستان، تعمیر اساسی و از نفسازی قسمت دوم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 9 در دهه شهیدان جماعت دهاتی سریخاسار، نصب ترانسفورماتور و کشیدن خط برق در دهه خراب جماعت دهاتی بجوان و چند انشاءات دیگر اجتماعی و خدمت رسانه ساکنان تقدیم کرده شد. مورد به ذکر خاص است که با دستور پیشوای معظم ملت جدی وسعت دادن کارهای بنیادکاری و سازندگی بخشیده به سزاوار تجلیل نمودن 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های مملکت گروه کاری تأسیس داده شده است که در ناحیه بلجوان راهبری این گروه را رئیس کمیته اندازی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان به دوش دارد و نظارت و دستگیری‌های جدی گروه کاری بود که تا به امروز در یک مدت کوتاه انشاءات زیاد مورد بهره برداری قرار داده شده است.